ширкати ҳавопаймоии сомонейр аз афзоиши шумораи парвозҳо дар самти душанбе мюнхен душанберо хабар додааст дар ин бора дар дафтари матбуоти ширкати ҳавопаймоии сомонейр хабар дода шудааст ба иттилои манбаъ шурӯъ аз нуздаҳу июл ширкати ҳавопаймои парвозҳоро ба мюнхен ва самти бозгашт ҳафтаи ду маротиба рӯзҳои чоршанбе ва шанбе анҷом хоҳад дод зиёд шудани парвозҳо байни душанбе ва мюнхен на танҳо тоҷикистонро ба кишварҳои аврупо боз ҳам наздиктар месозад балки барои мусофирон ба ҳангоми банақша гирифтани сафар имконияти бештар фароҳам меорад қайд намудааст ширкати мазкур иттилоъ дода шудааст ки вақти парвоз аз душанбе дувздадаҳ дақиқа аз мюнхен ҳабда 00 ба вақти маҳаллӣ сурат мегирад ёдовар мешавем ки айни замон ширкати ҳавопаймои сомонер парвозҳоро аз тоҷикистон ба олмон аморати муттаҳидаи араб туркия чин ҳиндустон арабистони саудӣ эрон русия қазоқистон ва ӯзбекистон иҷро менамояд